دиректори мактаби таълимии рақами 34 деҳаи иттиҳоди ноҳияи Данғара баъд як суҳбати видеоӣ дар Радио Озодӣ аз кор сабукдӯш шуд. ин раҳбари мактаб моҳи қабл дар суҳбаташ бо Радио Озодӣ аз раҳбарияти маорифи Данғара тавсиф карда буд, ки шароитро фароҳам кардааст, аммо дар идомаи суҳбат аз набуди нерӯи барқ ва оби ошомиданӣ дар мактаб шикоят кард. عبدالحکیم خالف دиректори собиқи мактаби рақами 34 деҳаи иттиҳоди ноҳияи Данғара рӯзи 20 декабр гуфт, ки баъди нашри гузориш дар сомонаи Радио Озодӣ дар бораи ин деҳа ӯро аз мақомаш барканор ва рӯзи 19 декабр раҳбари навро ба ҷой ӯ дар мақоми раҳбари мактаб таъин карданд. ба гуфтаи ҷаноби Холов, масъулони шӯъбаи маорифи ноҳияи Данғара ба мактаби онҳо омада ва тафтиш анҷом дода, аз ӯ суол карданд, ки чаро бе иҷозат бо як расона суҳбат кардааст. Холов дар пурсиши масъулони идораи маориф гуфт, ки ӯ аз пешравии мактаб суҳбат карда ва ҳатто барои исботи фикраш навори гузоришро ба идораи маориф ва ҳукумати ноҳия бурд, аммо ӯро барканор карданд. барканории директори мактаби рақами 34 деҳаи иттиҳоди ноҳияи Данғара дар ҳоле сурат гирифт, ки Радиои Озодӣ дар охири моҳи ноябр аз зиндагии 200 хонавода дар як деҳаи дурдасти ҷануби Тоҷикистон гузориши видеоӣ ва аудиои таҳия ва нашр кард. дар гузориши Радиои Озодӣ аз набуди нерӯи барқ ва оби ошомиданӣ ва бо хару ароба кашонидани об қисса мекард. Саид Ниёзмуҳаммад Саид, мудири шӯъбаи маорифи ноҳияи Данғара, рӯзи 20 декабр дар суҳбат бар Радио Озодӣ бо сабаби нашри гузориш дар Радио Озодӣ аз кор ронда шудани Абдуҳаким Холовро рад кард ва гуфт, аз вазифа озод шудани ҷаноби Холов ба суҳбаташ дар расона рабте надорад. ҷаноби Ниёзмуҳаммад гуфт, ки сабаби барканории директор ба сифати таълим рабт дорад ва қабл аз ин ҷаноби Холов 2 маротиба огоҳӣ низ гирифта будааст. деҳаи иттиҳод соли 1956 дар байни дуҳ кӯҳ бунёд шуда, ҳоло дар мактаби рақами 34 ин деҳа 229 хонанда таҳсили илм мекунанд. то соли 2004 сокинони ин деҳа дар вагонҳо таҳсил мекарданд ва баъди сохтмони мактаб кӯдакон ба бинои нав кӯчонида шуда, соли 2013 мактаби деҳаи иттиҳод аз 9 сола ба 11 сола табдил дода шуд. зимнан Абдуҳаким Холов, директори собиқи мактаби рақами 34 деҳаи иттиҳоди ноҳияи Данғара, мегӯяд, ки барои барқарор шудани адолат талош мекунад ва аз болои мудири маорифи ноҳияи Данғара то вазорати маорифи Тоҷикистон шикоят хоҳад кард. Абдуҳаким Холов 30 сол собиқаи корӣ дошта, фарзандонаш низ дар ин мактаб ба ҳайси омӯзгор фаъолият доранд. ӯ мегӯяд, ки дар сурати барқарор нашуданаш, писаронаш низ аз фаъолияти омӯзгорӣ дар ин мактаб даст мекашанд.